Райли ка 10 рӯза ҳабс кардан ба кормандои полис итоат накарданаш 10 рӯз ҳабсаш кардиянд. ҳам чизе ки ҳаст бо айрӯи қонун ҷавоб метавад ва тами батла як кор кун бигир ва фикр мекунем иҷада шуморо мора ёрдам дода метонен. Мада пулиш неважная уже. Кадомера документошон тамом шуда, кадоме ки мехоҳанд мигратсионкай нав бигиранд, марҳамат кунед, ай хизматрасониҳои акаи Муҳаммад истифода барен, ай хонатон мегиратон, то границаи Қазоқистон мебаратон, мегзарона бо меёра дар хонатон мемонатон. Агар ай номи репортал гап занем 500 рубл скидкатон мекунад. Номро акаи Муҳаммад ҳам поёндан, ҳам болода. Марҳамат кунед. наздикони Рамазон Муродов блогер ва репсарои 24 сола ки дар миёни ҷавонон бо тахаллуси ралик шинохта мешавад мегӯянд ки ӯ бо иттиҳоми итоат накардан ба корманди полис барои 10 шабона рӯз ҳабс шудааст. Мақомот комментчикошуно мехонем, то есть комментора мехонем ва камтарак дар бораи ҳамиё суҳбат мекунем. Мембраи репсаро худша нишон натавох. Ларик капат дудка хубш кардиян ай саго ворим ҷакидана мембри тар репсарон ҳамашам хеле турма кунанд хуб мешид. Ралика қабидан. Салом алейкум тамошобинони гиромӣ. Барои чи видеоро кардам? Просто як чиза камтарак ҳайрон шидам. Особенно коммент нависакода. дар радио озодӣ видео бурамад ки давоҷа дар бораи райли ка 10 рӯза ҳабс кардан гап рафтае ки ба маъмурои полис ба кормандои полис итоат накарданаш 10 рӯз ҳабсаш кардиянд ки ягон чизе ки нестае ки хирсан бошен асобина комментчикои муҳтарам ва ин чиз ягон чизи шуморо холӣ намекунад ва зиндагии шуморо беҳбуд намекунад ки шумо хирсан бошен. Ралика қапидан тира ягон сум намедан ва ӯ чӣ коре кардай ҷавоб метахай. Тамом нем қадар гапай. Искандар трейдер шуморо ҳар рӯз ай $50 то $200 метавона ёрдамта ки кор кунед. Чӣ хел кор мекунед? Телеграмаш дар медроен ва дар телеграмаш вай ҳар рӯз прямой эфир мекунад ва нишон медиҳад ки чӣ хел кор мекунед. Мисол ҳар рӯз набо менависа, мисол ним соат пас, 1 соат пас менависа ки ман прямой эфир мебирам ва кадоме ки ба силкаи дар комментария буда медроя ва силкае ки вай роӣ ки агар регистратсия мекунад бо 50 сомонӣ дар шод шумо мегзаронад. Марҳамат кунед, Искандар трейдера ай услугаш истифода баред. ҳам чизе ки ҳаст бо айрӯи қонун ҷавоб метавад ва 10 рӯз маҳкамаш кардиянд. ай ба ҷои як дуо кунӣ ки хай сабукш бигардона ва дига ҳамин кор такрор нашавад, хубш кардиянд ва ҳамаи репероро турма кунанд, хеле кунанд. мегӯи реперо ягон завтрактон нахӯрдагиянд ё ки реперо ягон кортон кардиянд ки қадар нафрат доред нисбати реперо. Реперо ягон кортон кардагӣ нестанд. Реперо ба ягон чӣ кор надоранд. Реперо чӣ коре мекунанд? Дуруни ҳамун реп дай. Иш ба ишай. Ва чтобы интересни шава мухлис да. Ва маълумае ки шумо на мухлиси репе на ҳичи нестин. Шумо чун мақсадтон намедонем чие. Хеста як репера ҳарчи гуфтан хирсан шидан ки вай репер да ягон проблема ғалтидай и дилсияитона нишон мета бародаро. илтимос кори хуб карда метонен хатя комментҳои бад нанависен. муҷада чандин одамон медроянд модарашо зитак пережива дора бо медроя комментҳоро мехона ва вообще дилаш меона мегӯяд биё ту бихоҳӣ нахоҳӣ репер
реперай барои тура сагай гуфти гапо меҷакане ки барои як каса фарзандай ва фарзанд касе боша набоша вай фарзандай вай ҷигарбандай ва турам агар сагам бошиву турам одами пастам бошиву турам чим чӣ кора бошиву ким чӣ хеле одамо хатиам бигардине ки барои модарта фарзанди дар под як хор бизанаку модарат переживат мекуна барои аму пеша як каса як гап гуфтан хита представид ки агар ман ҳамин ҳолатда меғалтидам ҳамин гапа нисбати ман мегуфтан ва очаи ман ҳамин гапа мефаҳмед чӣ мешид очаи ман чӣ ҳиссиёта чувстват мекард ки хай хида душаи дар кардӣ барои аму ман даромадам хондам аммо аввал комментора хондам сарм вайрон шуда хай гуфтам чӣ коршон мекунем хи ҳозир бо ҳама одам мумкин бидрояд дар комментария ҷа бинависа рост бародар рост гуфтӣ як дар ҷои дигар короче нафаҳмидем як позитсия надорем барои аму короче накунем илтимос ина меброя баъди 3-4 рӯз пас меброя амралик ба фикрам хатогиша дар кард дигар такрор намекуна ва барои ҳамаи бачаҳакҳои ёш мумкин дарс шава ки дар кор нест ҳамин маъмури полисай бихоҳӣ нахоҳӣ ай бефоида тра ягон чӣ намекунам барои аму ягон кас такрор накунен ҳамин чиза ба хитона ибрат бигирен ва дар ҳаққи рамазон дуогӯ бошен ки дарк куна корҳои кардагӣ шавуд дигар ҳамин чиз ба сарша наёя саломат бошем бачаҳако ва ман аввал хостум дигар чиза хати шумо суҳбат кунам ва ҳамин чиз камтарак сарма вайрон кард ман рӯзи гузашта хати Санат Шарипов суҳбат доштам ва дар оҷа пешниҳодш кардам ки биё ҳамин батли Шон Райдера вастанавид кунем ва 20 000 сомон мо бихаремш ки Санат негуфт ва дар комментария бисёр мухлисои батл гуфтанд ки тами батла як кор кун бигир ва фикр мекунам инҷа шуморо моро ёрдам дода метонен просто дар комментариҳои Санат дар ҳамин чизҳои Санат бинависен ки як хушрӯ фикр куна ва кадоме ки надида будам видеора марҳамат навози охир дар ҳамун ҷоша мемонем биё як бори дигар пешниҳод мекунам 20 000 сомон метавонам ҳамун видеора мара битаи не браҷон этого не стоит мақсад не стоит фаҳмидӣ просто ҳозир агар ки ҳамура ман бигирам зурай да ман дар результати зурай аки ман тарафи сунна гуфтесамо просто да короче гӯш кӯ акай доди худо ман як чиз дигар мегӯм шуби фаромӯш накунӣ ман да пилишни важная уже ба ҳамин видеора ба охир мерасонем саломат бошен хитона эҳтиёт кунен рӯзи истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон муборак ва барои чӣ бисёриҳо ишиша табрик мекунанд ба истиқлолият бисёриёне почти 99% мардуми шарифи тоҷикистон ишиша табрик мекунанд барои истиқлолият ба даст овардан истиқлолият чия истиқлолият якум ободиву тенҷия яъне ҳозинами чӣ видеои мо кардестему чӣ переживат накардан ки пагамон чӣ мешавад переживат накардан шав меброем магазин мерем шав меброем як хонаи дигар кас шав соатои 2-3 шав меброем аэропорт мерем и ҳама шаҳрӯи ки истиқлолият ба даст овардагем ва ҳамаи сохторомон кор мекунам ва шаҳрвандо амнан яъне ҳама медонад ки ура ягон хел опасностиш дад надора вақте ки истиқлолият нест баъд ту айхона баромадан рискай ва як бори дигар ҳаматона ба рӯзи истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон табрик мегӯм 31 солагии истиқлолият ба ҳаматон муборак